салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди ташхисҳои генетикӣ, яъне анализҳои генетикие ки барои муайян кардани ҷинсияти кӯдак дар батни модар пешбинӣ карда шуданд ва шумо маълумот диҳам. Навори имрӯзаи мо мувофиқи тамошобинони мо ки дар YouTube моро тамошо мекунанд ва дар WhatsApp бениҳоят хоҳиш карданд ки маҳз оиди ҳамин чиз маълумот диҳем. Дар аввал мехостам оиди худи ҳамин намуди санҷишҳо маълумот диҳам, то ки ба шумо маълум шавад ки ин санҷишҳо чӣ гунаанд ва барои чӣ дар асл пешбинӣ карда шудаанд. Санҷишҳои генетикӣ, яъне генетические анализҳоро аллакай аз соли 2007 инҷониб дар Амрико ва дигар шаҳрҳои тараққикарда пешниҳод карда шуда буданд ва гузаронида мешуд. Мақсади гузарондани ин ташхис на барои он буд ки муайян кунанд ки писар аст дар батни модар ё ин ки духтар баъд аз вай исқоти ҳамл кунанд, яъне выкидиш ё ин ки абор кунанд, агар ки ҷинсият маъқул нашавад. Мақсади асосии гузарондани чунин ташхисҳо дар он аст ки дар баъзе оилаҳо ё ин ки дар зан ё ин ки дар мард ҳаст бемориҳои генетикие ки маҳз дар зан дида мешавад ё ин ки дар мард дида мешавад. яъне барои муайян кардани бемориҳои авлодӣ, агар дар авлод ягон хел бемориҳои ирсӣ вуҷуд дошта бошад, барои ҳамин чунин ташхисро пешбинӣ кардаанд ки муайян кунанд ки дар кӯдаки дар батни модар буда гузаштааст ҳамин беморӣ ё ин ки не. Масалан, бемории гемофилия танҳо дар мардон дида мешавад, яъне ҳангоме ки тифл таваллуд мешавад, чӣ гуна хунравие ки шавад, онро манъ карда намешавад. Инчунин бисёр бемориҳои ирсие ҳаст ки шахс ҳатто намедонад ки дар оила ё ин ки авлодаш ҳамин беморӣ вуҷуд дорад ё ин ки не. Ва дар ташхиси ултрасадо муайян кардани чунин бемориҳоро дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ бениҳоят мушкил аст. Мақсади чунин ташхис маҳз барои ҳамин чиз буд. Масалан, агар ҳамун беморӣ танҳо дар мардҳо дида шавад, агар ки тифли дар батни модар буда мард бошад, онҳоро исқоти ҳамл мекарданд ва кӯшиш мекарданд ки духтар таваллуд кунанд барои инкор кардани бемориҳои ирсӣ, барои гирифтор нашудан ба ҳамин бемориҳои ирсӣ. Тақрибан 10-15 сол пеш чунин ташхисҳоро бениҳоят душвор буд гирифтан, яъне аз болои шикам сурох карда аз обҳои дохилии кӯдак ва аз амроҳак ё ин ки аз нофи кӯдак ташхис мегирифтанд, то ки муайян кунанд ки духтар аст ё ин ки писар ва ягон хел бемории ирсӣ дорад ё ин ки не. Вале дар замони ҳозира, чӣ хеле ки медонед бениҳоят тараққиёти зиёд дида мешавад, чунин ташхисҳоро бениҳоят осон аст гузаштан. Танҳо таҳлили хун мегиранд ва муайян мекунанд ки дар батни шумо писар аст ё ин ки духтар ва гирифтори ягон хел беморӣ ҳаст ё ин ки нест. Акнун мегузорем ба он марҳилае ки чӣ тавр муайян карда мешавад ки дар батни шумо писар аст ё ин ки духтар. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ҷинсияти кӯдак танҳо аз мард вобастагӣ дорад, яъне дар зан танҳо 2X хромосома дида мешавад, дар мард бошад ҳам X хромосома, ҳам Y хромосома дида мешавад, яъне код ё ин ки ДНК-и ҳам писар, ҳам духтар дида мешавад. вақте ки зан ҳомиладор мешавад, аллакай дар ҳафтаи 6 ва 7 ҳамон гормонҳое ки барои муайян кардани ҷинсият зарур ҳастанд, дар организми зан ҳосил мешавад. ва вақте ки гардиши хуни кӯдак пайдо мешавад, чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд гардиши хуни кӯдак ва модар як гардиш аст, ҳамон код ДНК-е ки ҳаст дар организми зан низ дида мешавад. аз ҳамин рӯ ҳангоми таҳлили хун муайян карда мешавад ки писар аст ё ин ки духтар. як обуначии мо савол дода буд ки дар кадом марҳилаҳо чунин ташхисҳоро гузаштан дуруст аст ва ё чунин ташхисҳо ҷавоби дуруст медиҳанд ё ин ки не. агар шумо дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ, яъне то ҳафтаи 9 ҳомиладорӣ чунин ташхисро гузаред, ташхис метавонад ки хато нишон диҳад, чунки дар ин вақт ҳоло бениҳоят барвақт аст ва ҳамон моддаҳои зарурие ки барои муайян кардани ҷинсият зарур ҳастанд, бо миқдори кофӣ ҳосил нашудаанд. хубтараш мешавад ки чунин ташхисро аз ҳафтаи 10, 11 ва ё ин ки 12 бисанҷед. дар ин марҳила то 90-95% чунин ташхис ба шумо ҷавоби дурустро медиҳад. гузаштани чунин ташхис ин ба ташхисҳои асосӣ дохил намешавад. танҳо дар он марҳила мегузоранд ки дар оила ё ин ки дар авлод ягон хел бемориҳои ирсӣ вуҷуд дошта бошад. агар ки шумо танҳо барои муайян кардани ҷинсият хоҳед гузаштан, хубтараш чунин ташхисҳоро нагузоред, чунки ин ташхисҳо як камбудии бениҳоят калон доранд. ин маблағи калонаш мебошад, яъне гаронарзиш ҳастанд. дар ташхиси ултрасадо бошад, ҷинсияти кӯдак агар ки таҷҳизотҳои ҳозиразамон бошад, аз ҳафтаи 13-14 муайян карда мешавад ва пурратар аз ҳафтаи 15-16 ҷинсият аллакай муайян карда мешавад. дӯстони азиз, мехостам фикри шуморо оиди ҳамин мавзӯъ бифаҳмам. оё шумо танҳо барои муайян кардани ҷинсият, яъне писар аст ё ин ки духтар аст, аз чунин ташхис гузаштанӣ ҳастед, ё ин ки барои муайян кардани бемориҳои ирсӣ? умедворам ки навори кӯду акаки имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Саломат бошед.